ин аблавам доимӣ ши дар Тоҷикистон. Кӣ мега ака? дарак надорӣ сағира, хизмата дар Тоҷикистон я умра кардам. Ма хизмат мерам ака. кори хуб мекунӣ. Уф. Ами ма я ҳаёт рӯзӣ надорум. Ака гуфту мерам зан мегирам бӯи аблава рабӣ. то кая мегирӣ сағира? То 27 солагима. ту значит ватанта дӯст намедорӣ. мардак бояд хизмати ватани модара бикунад. байни бачаҳаку дар ботра ватандӯстори бад медонистам. Паҳ гапа бин. Бача чӣ шиштай бихе мерем хизмат рафтем. мемати ина мерава я бачае и хизмати модарша мекунад. агар ҳамаи бачаҳакҳои тоҷик ҳамқали шаваку аблава боварӣ дорум айбайн меравад. Рост мегӯй рафтем.